актуальный вопрос, который сегодня возникает практически у всех избирателей. рита карасартова пинҳон намекунад ки маблағи ширкат дар интихоботи президентиро шавҳараш ба ӯ додааст. ҳар номзад бояд ба миқдори миллион сӯм ки тақрибан 15 000 $, аст гаровпулӣ пардозад. рита карасартова мегӯяд ин маблағ пасандози оилавӣ буд. ӯ ҳатто ба ман ҳушдор дод ки ба кӯмаки баъдӣ умед набандам. яъне ӯ гуфт ин кӯмаки ман аст ва маблағе ки дӯстонам тавонистанд ҷамъоварӣ кунанд. дигар ба худат вобаста аст ки чӣ гуна метавонӣ дили мардумро ба даст орӣ. маблағи боқимондаи зарур барои таблиғот, сафар ба минтақаҳо ва сарфҳои ташвиқотиро карасартова ният дорад аз афроди хайрхоҳ ҷамъоварӣ кунад. ӯ кайҳо ҳисоб карду тасмим гирифт ки барои фармоиши лавҳаҳои тарғиботӣ ва таблиғоти интернетӣ пул сарф намекунад. вақте мо бо тарғибгарони мухталиф суҳбат доштем, онҳо гуфтанд ки барои таблиғ дар шабакаи фейсбук ва танқиди ҳарифон бояд гурӯҳҳои махсус ташкил карда шавад. барои ман ин қобили қабул нест ва ман намехоҳам барои ин кор касеро кироя кунам. Если у меня народ есть, они сами меня будут поддерживать, я не собираюсь нанимать за деньги таких людей. барои расидан ба мақоми президентӣ дар қирғизистон як зани дигар низ мубориза мебарад. ӯ Комила Шаршикеева собиқ вазири маориф аст. ин номзад барои пешбурди маъракаи қабл аз интихоботиаш умуман маблағ надошт. мен o'zim азр росташро гӯям, ҳоло ман миқдоре аз пулро қарз мегирам. дар сурате ки агар маркази интихоботӣ маблағи гаровпулиро зиёд кунад, он гоҳ гурӯҳи ташаббускор аз интихобкунандагон кӯмак дархост мекунад. бо вуҷуди он ки занони номзад назар ба мардон аз лиҳози иқтисодӣ имконоти камтар доранд, вале аз нигоҳи Шаршикеева занон метавонанд раи бештари интихобкунандагонро дар кишвар ба даст оранд. фикр мекунам занро дастгирӣ мекунанд, чунки дар таърихи мо аллакай занони президент буданд. ҳоло ман дар роҳ бо як таксирон суҳбат доштам. ӯ дар бораи Қурмонҷон Датку шахсияти тарихӣ ёдовар шуд. ҳамин гуна дар таърихи муосир вақте Роза Отунбоева аз вазифа рафт, ягон хел моҷароҳои коррупсионӣ набуд. то ҳол барои ширкат дар интихоботи президентии Қирғизистон 11 нафар пешбарӣ шуданд. феълан дар байни онҳо 2 зани номзад аст. қарор аст интихоботи президентӣ дар Қирғизистон тирамоҳи имсол баргузор шавад.